در سیاست دولتی соҳаи маориф ҳамчун соҳаи афзалиятнок эътироф гардидааст. бо ҳамин назардошт илму маориф ва тарбияи насли босаводу худшинос дар маркази диққати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. аз ҳамин нуқтаи назар пешвои миллат дар паёми худ ишора намуданд ки роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру нояҳҳо дар 5 соли оянда барои дар ҳар маҳалли аҳолинишин ки 100 аҳолӣ дорад ҳатман бунёд кардани як муассисаи томактабӣ тадбирҳои зарурӣ андешанд. ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд корҳои ободониву созандагӣ вусъат ёфта бунёди иншооти гуногуни ҷашнӣ аз ҷумла кӯдакистонҳо идома дорад. бино ба маълумоти оморӣ имрӯз дар 33 муассисаи таълимии томактабии Хуҷандшаҳр 11386 нафар кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. бо мақсади фарогирии бештари кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии маҳаллӣ роҳҳои ҳавасмандгардонии соҳибкоронро дар самти таъсиси муассисаҳои таҳсилоти томактабии хусусӣ омӯхта ҳамасола кӯдакистонҳои наву замонавиро бунёд менамоянд. зеро дар Тоҷикистон барои густариши фаъолияти кӯдакистонҳо барномаи давлатии рушди муассисаи томактабӣ ва миёнаи умумии хусусӣ то соли 2027 амал мекунад. чуноне ки дар имсола паёми навбатии худ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои маъзами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гуфтанд ки яке аз соҳаи афзалиятноки маориф ин соҳаи томактабӣ мебошад. имрӯзҳо дар ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 23 шаҳри Хуҷанд 285 нафар тарбиятгирандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд ки баҳри онҳо тамоми шароитҳо муҳити солим, муҳити бехатар, ғизои солим ва фаъолияти ҷисмонӣ фароҳам оварда шудааст. истифодаи усулҳои нави таълим ва такмили ихтисоси кормандони педагогии кӯдакистонҳо ба беҳтар шудани маҳорати касбии онҳо кӯмак мерасонад ва сатҳу сифати таълиму тарбия дар муассисаҳои томактабии Хуҷандшаҳр рӯз аз рӯз баланд мегардад. аз ҳисоби ташкили гурӯҳҳо ва синфҳои тайёрӣ ба мактаб дар заминаи кӯдакистонҳо фазои фарогирии кӯдакон беҳтар ва забондонии онҳо таъмин карда мешавад. барои иҷрои барномаи рушди соҳаи томактабӣ ва дигар ҳуҷҷатҳои ҳуқуқи меъёрӣ барои сеҳату саломат тарбия намудани кӯдакон дар роҳи ватанпарастӣ, меҳнатдӯстӣ ва дигар самтҳои тарбияи консепсияи миллӣ ҷараёни таълимро ба роҳ мондаем. муассисаи мо умуман барои 220 нафар кӯдак пешбинӣ шудааст. дар кӯдакистони мо 8 гурӯҳҳо мавҷуданд. аз рӯи рангин камон кор фаъолият мебарем. аз муассисаи мо ҳамин соли ҷорӣ мувофиқи рӯйхат 20 нафар кӯдакон ба мактаб гуселонида мешаванд. ҳамчунин дар кӯдакистонҳои шаҳри Хуҷанд ба беҳдошти сеҳатии кӯдакон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад. баҳри иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба захираи маводи аввалии хӯрока низ тадбирҳо андешида шуда ғизонокӣ таъмин мегардад. барои рушди ҳаматарафии кӯдак ва инкишофи ҷисмониву зеҳнии ӯ фазои орому озод, муҳити пурмуҳаббат ва эҳсоси ғамхорӣ муҳим буда дар ин самт шароитҳо муҳайё карда шудааст. махсусан бунёду ба истифода додани муассисаҳои муосири томактабӣ, таъмиру муҷаҳҳаз намудани кӯдакистонҳои мавҷуда аз имкониятҳои соҳаи таълиму тарбия дар маркази маъмурии вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд буда кормандони соҳаро водор месозад дар таълиму тарбияи насли ояндасоз дучанд фаъолият намоянд. Мастона Муҳиддилозода, Бузургмеҳр Шомаликов, Шоира Мубинзода. Ахбор.